ко кадоме ки оши точки кадания дар Москва ина намхе ош мекунам моз тарзи ошкнира шумо да нишон метем ина гӯштш сабзиш руғанша уже дохтаг ина аловш ина хели деги тоҷики қати ина яка роза дох дар беҷаи рамазон кадоме ки тишна ҳай ошкна рован ҳамра сабр бикияд розара бигирем нам хеле ош қати дегаи ош қати бихем дар иҷа видео кадесам ҳама каса тамошо мекунам ина бародаро пиёз намхе полни месӯзад пиёзшам мегирад месӯза ки и пиёз ягон рола бозӣ намекунад ба ғайри нами оша сирх кадан ҳами пиёзам медозӣ руғанда бу сӯза мегириш ошуд сирх меояд ранги тоҷикистонош кадем о алло беги озахаки хушрӯ баракатиш ҳам меояд баракатиш хуб бародаро ина уже пиёза гирифтем пиёза гирифияхта гӯштша медозад кадем ай люблино гирифтем овар ина гӯшта дод омада и ҷои мухӣ на бародаро баъд аввал нами кора мекунем ба оша мезанем насиб боша баъди намози шом ҳашар буда дар иҷа чо кад яка чӣ хелай битон мерезем шохи ҳамин рӯз насиб боша да ҳашари мо саид фақат ҳашаракиаи мо сета оператор ҳами битон ада ҷо мерезем охи ака нагуфти нишон бутум афундам инта ой апаловкаро камтарак баракатиша рехтай уже ку ҳамиҷа да ҳам қабитон мерава ба тоҷикиш кини чӣ кӯ мекуна тоҷикиш чӣ хела яка сангиш бидозем мегӯям хазан ҳам пулмон бутава ҳам фребуш кунем тай гап нест ягон сангиш медозем аки бехалтур намешава ягон кор бояд анам хеси заваб қазақ баъд ринса тавзиш کنیم навбати бринҷ навбати савзиши хоб савзира дохтага тайпову чикорш мекуни акайра гӯша боло намерори чанқа бесак бояд ака и бринҷиш чӣ шава бояд савзиша савзиш
навбати об шидан оби ҷӯша ё оби хунук ака оби ҷӯш бояд брезанам ба чакои хуба байра чӣ хе мефаҳма ки да 1 кило бринҷ 2 коса об 2 литр об да 1 кило бринҷ значит 2 литр об нормально мешида навбати бринҷ ина бринҷа дохтем ҳаме об бояд ай бринҷ ним сантиметр баланд бошад ҳаме ним сантиметр баланд шид махта мекунам и иншаллоҳ ака то ҳамин намози шома мешавад тиёр ва шома мехонема рӯзара мешавем ифтор бародаро оши мо инам хеле шид ина нигаш ошонум хе ак мебардори бисмилло мегӯи баъди намози шом мехӯриш ина и салат меган яқатиш салат ҳам амхе мехӯре нози нигаш чӣ мехӯраш хай иштиҳои таом ҳамада бародаро худованд нигаҳбонтон боша видеои тенҷа зияи пеш просто барои ҳами ҳашари ҳамирӯза буд бо далши мебинем чӣ гап мешавад нигаҳ бо ба даст чӣ хе мехӯра и маззаш да даст ё да қошуқ ака балубо чӣ хӯрда мешава шохиан